26 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат дар деҳоти Раҷаб Исмоилов бо нашъунамои дарахтони хоҷагии ниҳолпарварӣ, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва рафти кишти такрорӣ шинос шуданд. Ин хоҷагии ниҳолпарварӣ дар назди Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади амалишавии барномаи давлатии кабудизоркунӣ барои то давраи соли 2040 бунёд карда шудааст. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки масоҳати умумии замини хоҷагии ниҳолпарварӣ 5 гектар буда, дар он беш аз 25 000 бех ниҳолу дарахтони гуногуни ҳамешасабз, сояафкану ороишӣ парвариш карда мешавад. хоҷагии ниҳолпарварии мазкур бо ташаббус ва дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шудааст. парвариши дарахтони хоҷагӣ бо риояи талаботи агротехникӣ ва мутобиқ ба иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. обёрӣ қатрагӣ яке аз усулҳои муосир барои нашъунамои дарахтон ба ҳисоб меравад, ки дар сатҳи зарурӣ иҷро мегардад. ниҳолу дарахтони ҳамешасабзи дар ин ҷо парвариш ёфта барои сабзу хуррамгардонӣ, зебоии кӯчаву хиёбонҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мусоидат мекунад. мо дар оянда кӯшиш мекунем, ки шумораи ниҳолҳои дарахтони ороишро зиёд карда, инчунин тухмии онҳоро барои сабзонидан ба роҳ монем. ҳоло дар ин ҷо парвариши намудҳои нодири ниҳолу дарахтон аз ҷумла секвоя, можжавелник, бериоза, павлония, арча, магнолия, шамшод, дуб ва санобар дар маҷмӯъ 20 нав мутобиқ ба иқлим бо усулҳои муосири инноватсионӣ ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як гӯшаи хоҷагии ниҳолпарварӣ барои беҳдошти ҳифзи муҳити зист ва тарғибу ташвиқи ниҳолчинонӣ як ниҳол дарахти нодири ороишӣ секвоя шинониданд. зимни суҳбат бо мутахассисон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати зиёд намудани навъҳои дарахтони нодири ороишӣ ва таъмини шаҳру ноҳияҳо бо ин навъи дарахтон тавсияҳои муфид доданд. баъди шиносоӣ бо нашъунамои дарахтон дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва анвои нону хӯрокҳои миллӣ боздид намуданд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри Ваҳдат 19 470 гектар замини кишт мавҷуд аст, ки 6 460 гектари онро боғу тогзор ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо вазъи нашъунамои дарахтон, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва рафти кишти такрорӣ ба заҳмату меҳнати деҳқонон баҳои баланд дода, барои афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир дастуру тавсияҳо доданд. кишоварзони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилов шаҳри Ваҳдат маҳсулотҳои тару тозаи худро ба намоиш гузоштанд. дар ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилов шаҳри Ваҳдат 630 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият мекунад. заминҳои онҳо 903 гектар заминҳои обиро ташкил медиҳад. кишоварзони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилов дар кишти такрорӣ маҳсулотҳои донагиро зиёд карда буданд, яъне ки ҷуворӣ мака, мош ва дигар маҳсулотҳое ки лӯбиёгӣ буданд зиёд карда буданд, аллакай ҳосила ҷамъоварӣ карда истоданд. тибқи дурнамо дар майдони 30 гектар кишоварзони ҷамоати деҳоти мазкур пахта киш карда буданд, аллакай ҷамъоварии пахта оғоз гардидааст ва деҳқонону кишоварзони ҷамоати деҳот барои кишти асосӣ гузаронидан омодагӣ дида истоданд. кишоварзони шаҳр сабзавоту полезӣ ва меваи тару тоза аз ҷумла картошка, пиёз, сабзӣ, карам, тарбузу харбуза, себу ангурро бо шаклу усулуби зебо ба намоиш гузоштанд. ҳамаи ин самараи заҳмати пурганҷи деҳқонон буда аз фаровонӣ ва файзу баракат дар кишвари биштозҳоямон дарак медиҳад. ҳамзамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рафти кишти такрорӣ дар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ Барод Абдураҳимов ва Абдурауф Раҷабов дидан намуданд. хоҷагии деҳқонӣ Барод Абдураҳимов дар майдони 1 гектар аз ҷумла дар 70 садяк ғалла ва 30 садяк кишти такрории картошка гузаронидааст. ман дар шаҳри Ваҳдат 13930 гектар заминҳои кишоварзӣ мебошад, ки ин ҳама ба хоҷагии деҳқонӣ табдил дода шудааст. соли 2025 дар шаҳри Ваҳдат дар майдони 6817 гектар кишти такрорӣ гузаронида шуд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 160 гектар зиёд кардем. натиҷаи
кишти такрорӣ хеле хуб аст, чунки мо метавонем аз ин ҳосили зиёд ба даст бигирем ва дар як сол мо аз як замин 2 то 3 ҳосила ҷамъоварӣ мекунем мегирем. зироатҳое ки дар инҷа киш кардааст, мана нашонамои ин зироатҳо, мана боимҷон, лубиёгиё, карам, гулкарам, хеле нашонамош хуб аст ки рӯзҳои наздик мумкин ки як 15-20 пас мо ҳосили зироатҳоро ҷамъоварӣ кунем. хоҷагии деҳқонӣ абдурауф раҷабов дар ихтиёри худ 9 гектар замин дорад. ҳоло дар 6 гектари он кишти такрорӣ гузаронида шудааст. ҳоло хоҷагидорон пас аз ҷамъоварии ҳосили кишти асосӣ, кишти такрориро ба роҳ монда ҳар қитъа замини корамро самараноку оқилона истифода менамоянд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри ваҳдат дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар зиёда аз 6800 гектар, аз ҷумла дар 3203 гектар ғалла, 22 гектар картошка, 6 гектар пулизӣ, 1143 гектар сабзавот ва дигар зироат кишти такрорӣ гузаронида шудааст.